Салом, дӯстони азиз. 25 октябра имрӯз ва имрӯз мо тарафи хонаи очам рафтестем. Гуфти мама, блогер Руқия, на чай, чойхӯрӣ рафтестем. Дар мошин қариб ки ҳама ҳастанд, беғарзи Фаромарз. Ку ҳама? Як, ду, се, чор, панҷ. Фаромарз неста. Тамом. Равшан айн хел ғавс пишондем. Равшан касал шуда, шаби дуроз хол набуд. Ман дар оҷа ошпазм ирӯз, намедонам, аку и чӣ кор мекунам. Ати маша гирифтемша. Анаку майда майда рафтесем, соат 10-ҳай. Бо давоми влога тамошо кунем. Барои дастгирӣ як комментария монед ва лайка биҷиқед. Доротарин одам, ватан дорам, ватан дорам. Ками худро нагӯям кам, ватан дорам, ватан дорам. Манам доротарин одам, ватан дорам, ватан дорам. Ками худро нагӯям кам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам. Тамошобино, барои чой. Чой. Нанолам аз гаронборӣ, напурсам аз касе ёрӣ, нагирам қоматамро хам, ватан дорам, ватан дорам. Нагирам қоматамро хам, ватан дорам, ватан дорам. Надонам вақти беморӣ ба ҷуз меҳри ватандорӣ, надонам вақти беморӣ ба ҷуз меҳри ватандорӣ. Ба дарди ҷони худ марҳам, ватан дорам, ватан дорам. Ба дарди ҷони худ марҳам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам. Нишони ӯ нишони ман, сурудаш дар забони ман. Ба бомам ҷилвагар парчам, ватан дорам, ватан дорам. Ба бомам ҷилвагар парчам, ватан дорам, ватан дорам. Пайи сарсабзии хокаш, ба мисли абри афлокаш, ба чашми сина дорам нам, ватан дорам, ватан дорам. Манам доротарин одам, ватан дорам, ватан дорам. Садоям бишнавад олам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам, ватан дорам. Тамошобино, дар инҷа сурати хотиравӣ рафтеста, сурати хотиравӣ. Девонаи шумотон бия қати мара аз боркунӣ ба рувотоно нишон чиён. Шава, Парвардигор, ай даҳан ширин, ай думан сал шава, ба бачаву ба духтар шава, хона пур шава. Худо духтарои Нилуфар, инаин мушофарини мо, ҳамаи духтароро ба бахту ба тахт кунад, ба ори Муҳаммад, ба новату илоҳи Ҳасанҷону Ҳусейнҷон. Аи тарафам шава, ай ӯ парай нимисорам шава. Мо бояд бори дига бинем, ба ёрам дуо кунем, да ҳақ шу эмон муфтиям, хори ҷогаву хори фарзандо накунам. Парвардигор ин балоҳои омадагии зимину осмон дардат тезтар дур кунад. Худо бачаи ман тез биёю хурсанд шава, баъд аз сар ман бо дисторхон куша. Аллоҳ. Омин, омин. Хуш омадед, хадамотун дастат пишине набоша. Тамошобино, инаи кӯчаи хонаи очама, инаҷа вақти мо да училище буд, ба общежитие бо чим чи хони кӯдаку да сини хона дрохи и ҳичира намераса. Ман нава амҷа бировардам, рафте. Тамошобино, нав гап задисабм, чӣ гапе гуфтан. Ман и кӯчаҳои моро бине, чи хе оби гарм гузарондестиян, чизе гузарондестиян, ремонт сайдай хали. Нами кӯчаи чияй, кӯчаи Мирсаид Миршакарай, фаҳмидем. Науҷа налоговый Шоҳмансур, Исмоили Сомония, неҷа кафе Бухоро. Не, кӯчаи мо, и кӯчаи мо, инами дарахтҳо аз солои ман, дарахтҳои сетага сетага буданд. Ино чи майдакиҳои мо намиҷа гузаштагиай то бисту чанд, то соли 2003 айҷа ма рафтагим. То 22 солагӣ ма дар ҳамиҷа ҷои буҷилбозим буд. Уҷа раи калон кӯчаи Мирзо Турсунзода. Тамоман хаяко оз дига хашта. Вақти мо зиндагӣ мекардем, иҷа ягон одами тоҷик набуд. Отаи ма студент буда, ҳамиҷада зиндагӣ мекарда, баъд ҳамиҷа зан гирифта. Ягон одами тоҷик набуд. Вақте ки уже ма соли ки худма мешинохтум, ҳамсоямон немисҳо буданд, номошон ва Волтер, Адолф, чун хеле номо доштанд. Ва баъдои, медонем, где-то солҳои 90 гузашт, баъд якум тоҷик анаму хона омада, коргари кадом вазорат буд, чӣ буд. Дига мо ай хурсандия: «Ва, ҳамсоя тоҷик!» Инҷа хонаи немис буд, ина я дарахти сев дошт, на ҳолиам буда хонаи вай. Мо севдизӣ мерафтем, дарша хеле дар пар гуфтан, ин гапҳоам набуд. Тамошобино, медонед, инҷа чӣ буд? Лигустраяко ҳамхали буд. Инаи қай одамо дуромадагиянд, ҳама қай дига қафо буданда, я 5 метр қафо. Ягон кас хеле дарвоза надошт, дарвоза надошт, просто чӣ доштем, калитка уже. Баъд амҷа мо бозӣ мекардем. Баъд иҷа, медонед, чӣ меовардам? Кмура ку, мошини кмура от халза қати мо мехарем ку, солои мода вай мошин қати меовардам ва кмура чапа мекардам. Э, ана кмурбозӣ дига, дар болои ӯ кмур то соҳиби кмур омадана бозӣ сипсиёҳ мекунӣ хита. Короче, анами ҷои кафе Бухорода магазини сохтмонӣ буд, калон буд, ҷода масолаи сохтмонӣ мефурӯхтанд. Хулоса, намхеле буд. Ва ба оста оста немисо рафтанд, урусо рафтанд, фақат урусо буданд дар иҷа, немисо, евреё немхелида. Тоҷик як мо будем, узбек буда ду кас, ай тоҷико як мо будем. Ба оста оста уже ҳама тоҷико омада, ҳозир ягон урус неста, ягон немис, ягон кас нест. Старый одамои ҳамиҷа моем, моем. Ай ҳамиҷа повороти ӯ тарафи кӯчада, ана ӯ тарафи кӯчада. Тамошобино, зиёди бад гав задаму, хайр, хотирао да. Анамун поворотда чия якта пешина одам аста, вай чӣ буд, узбек. Ана иҷа ҳичи набуд. Баъд иҷада як ҷои пирожки фурӯшак буд. Ана ин домера ки мебине, иҷада кинотеатр буд, кинотеатри Зарафшон. Май дарс мегирифтем, меомадем, рост кино мерафтем. Да дугонама очаш хеле пулчинак не, амн билета нишон метиком хеле буд. Медромадем, кино тамошо мекардем, мебиромадем, уже бегаҳ шуда дар хона разбор. Ҷа кинотеатри Зарафшон буд. Ҳозир клиникаи ҳиндуо шидагия, пеш кунам, мумкин офис продаж. Ами поворот клиникае, сразу пушти иҷада бозори Меҳргонай. Ана, ба фикрам, ному метовай, нами бозори Меҳргонай тофтеста. Хулоса, нам хеле иҷада мо бозӣ мекардем, баскетбол, волейбол, намедонам чӣ бозиҳое намекардем. Ҳозира кӯдако умуман бозӣ намекунанд. Ман ҳайронам, ки чува бозӣ намекунанд ҳозира кӯдако. Хулоса, нам хеле инаи хонаи Рамоналишонай, хонаи Рамоналишонай. Рӯзи тӯи Рамонали анҷа омада буд хонаи мо, баъд рафтем. Тамошобино, чӣ рафтеста? Чай рафтеста. Ак намедонам, чӣ хел гумда, магар агар маърака гӯӣ, чӣ маърака, танзим, хатари танзим аста. Барои ми просто на чай файрод кардагиам, мона чай мона хӯрдем, қади ош манижараш дард дорем. На баъди чай мерем бо тарафи хона. Роӣ кардам инора чи Спартак ануша қати ҳама гудако 10 10 гудака қати арӯси домод прогулка роӣ кардем. Бача ва ангур омад, меҳмоно рафт, хурмои арзон. Гудакомона гум накунам. Али Спартак 10 кас, 10 гудак қати хичон 12 кас, 10 та. Гуфтам исо кӯдакора намхе инора прогулка рой кардем, шиштем, чахчах карда. Манҷа нав омад. Тамом, дар поён ҳозир мерам, меёрам. Ревизору шо рекомендует этот дастархон.